میخواهم یک عباره همیشه به یادت باشد. مجاهد کشندی تو را بی نهایت. салому алайкум дӯстони азиз. бисёриҳо аз ман мепурсанд ки чаро ман софсавдоро реклама мекунам. медонед чаро? софсавдо муддати 4 сол аст ки кору фаъолият дорад ва то имрӯз ба беш аз 10 000 муштариён манфиат оварданд. агар дороҳои софсавдо результат надод, ҳатман ба шумо пулҳоятонро бармегардонанд. манфиат ва муддати дороҳо: дар муддати 2 моҳ мӯ ёриш бароварданд, дар 1 моҳ аз 8 то 10 кило фарбе шуданд ва ё баръакс, дар 1 моҳ аз 7 то 10 кило хароб шуданд. шикамро гум карданд, пресс бароварданд, доғи сафед ва сатфҳои зарари псариязро гум карданд, барои қад давонданд ва мардонагиро 5 маротиба афзоиш доданд. ҳама инҳо муҳимтарин маҳсулоти табиӣ мебошад, бо нархи арзон харед ва муҳимтар аз ҳама, муштариёни доимиро тӯҳфаҳо интизор ҳастанд. софсавдо ҳамеша ва дар ҳама ҳолат бо шумо. مجاهد کشندی تو را بی نهایت دوست می‌دارد. дуриҳои дур гуфта чиро дар назар дорад? чӣ онҳо ба ягон ҷои дур рафтанд? ҳамин тавр? кӯ занг занам? ҳоло ҳам телефонаш хомӯш аст. ба дуриҳо рафтан гуфтанаш чӣ маъно дорад? ба ягон ҷои дур рафтанд? ҳа? ба дигар маъно гуфт. яъне чӣ? шояд ки шаҳид шавад. шумо чиҳо мегӯед? чаро ки бояд касе шаҳид мешудааст? бигзор рафта қумандонашонро гирифта баргарданд. чаро ки онҳо мемурданд? хуб, тамом. мелиса, маро ором шав мегӯиву худат оташ мегирӣ. маро гӯш кун, як фикр ба сарам омад. чӣ фикр? ту ҳам ба телефони ӯ паёмаки садоӣ равон кун. чӣ гӯям? ҳар чизе ки худат хоҳӣ. муштари занги шуморо қабул карда наметавонад. Bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ah duman, kara duman, sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık, oyalacak canımızı. Ah duman, kara duman, sardı dört yanımızı. Ha bu ander sevdalık, oyalacak canımızı. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Nerelere gideyim, ha bu garip aşk ile. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Gurbete mi gideyim, bu sevdalı baş ile. Oy gidi Karadeniz, sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık, oyalacak canımızı. Oy gidi Karadeniz, sardı dört yanımızı. Ander kalsın sevdalık, oyalacak canımızı.